Раҳмати калон, ассалом, хушомадед, додарам. Раҳмати калон барои лайкатон. Умедворам, сиҳат саломатед. Кани ҳама касе биёед, камтар чахчах кунем. Занҳои азиз, абу, хоҳаро. Раҳмати калон, шукри Худо, ҳама хуб, сиҳат саломат. Шумо чӣ хел? Аз шумо пурсем. Кору бори зиндагӣ ҳама соз? Кани камтар одамои ҷамъ кунем. Салом алейкум. Ташаккури зиёд. Ништяк. Камтар ман худама муаррифӣ кунам. Ман Тойчиева Нодира. Иншоаллоҳ, будущий директори компанияи Mary Kay. Инҷа камтар продуксияе, ки аз Mary Kay аст, боз бисёр аст складамба. Ана ин духиҳо. Ароматы для женщин. Аз ҳама парфюм. Парфюми пӯшзӯри қимат ана ина ҳамин ҳисоб мешавад. Нархаш 6600. Ин барои занҳое, ки худашонро уверен ҳис мекунанд, ин духи барои уверенности даёт, как говорят русские. Женщина становится уверенной в себя. Ана инҷа Билара, чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, аллакай бӯяш чӣ хеле зӯри зӯрай ва ин хеле истифода мебаранд. Есть у меня в наличии, можете заказать, доставка есть. Ҳама шаҳрро барои мекунем, айн барои спорт, барои мардҳо. Мужской аромат. Ана инаш виш. А ин бошад як дар компанияи Mary Kay танҳо як дона парфюмаш туалетная вода ҳаст, дигар ҳамаш парфюмерная вода. А якто инаш бошад парфюм. Ана иҳом бошад агар, мана ин Diamonds и Solshine парфюмированная вода. Ана ин бо ҳозир аксия рафсоз. Занҳои азиз, Агар ду донаша харед, сеюмаш подарка мебиёд. Яъне ана ин мешавад, чӣ хел ки дафъаи гузашта гуфта гузашта будам. Касе нест, камтар истем, одамо ҷамъ шаванд, баъд ана инҷа косметичкам ҳаст. Ино ман тӯҳфа гирифтам аз директорамо. Нархаш 2000 меистод. Ҳозир бошад, ина нархаш боло шуд. 2000 чанд пул меистад, агар хато накунам. Буда санксия бисёри ваё қимат шуданд. На танҳо дар компанияи Mary Kay, чӣ хеле ки бисёриҳо шоҳид ҳастед. Баъзе магазинҳо рафтанд, магазинҳое ки фирмини хеле вай буданд, ваҳо рафтанд. Nike, Adidas гӯем, Zara, компанияи мо чӣ хеле ки американский компания ҳаст, нарафту камтар продуксияш қимат шуд. Ана ин он чизҳое ки ман худам истифода мебарам. Бениҳоят ман ба маъқул чизош. Ана ин оиначааш, оиначае ки ман ина стартовый набор ба ман ба ду дона ҳамчун тӯҳфа омад. Ана мехел оинача. Бениҳоят оиначаш нағз. Инҷо бошад. Аз як чиз сар кунем. Хайр, рафтем. Касе мана ҳамроҳ шуданд, пайваст шуданд ба прямой эфири канали Бонуи Тоҷик. Хуш омадед. Нури дида тоҷ бар сар мегӯем. Ва ана ин аввал аз инаш сар кунем. Аз ин средствои 4 в одном. Ани ин чӣ хеле ки рӯи ман хушк аст, пӯсти рӯи ман барои худам для сухой и нормальной кожи гирифтам. Розовый полоскашкати ҳаст, бо фиолетовый полоскашкати, вай барои для жирной кожи и комбинированной кожи. Ана ина гирифтам. Ина дарунаш ба скраб, очищающий, увлажняющий, ана михел ваёш ҳаст, компонентош. Скрабаш ҳаст, рӯя тоза мекунад. Мисол, мо аслаш совун истифода бурдан тамоман дар кор не барои рӯй. Пӯсти рӯй тез ожанг пайдо мекунад, морщинка пайдо мекунад. Барои ҳамин средства очищающие, увлажняющие ин хеле ва ё гирифта корбаст кунедон. Ана ин бениҳоят нағз. Дарунаша ҳозир ман камтар ҳозир шуда нишон медиҳам. Ана михел сафед. А для жирной кожи бошад агар вай дарунаш ваяш кремаш прозрачныйтар, а ин саб сафед скрабаш ҳаст, вай ба пилингаш ҳаст, скрабаш несту. Ана ин бениҳоят калон, экономичный, 127 грамм меистад. Ана инҷанда мана мини форматаш ҳаст, мана инҷанда сию нет. Вру, 14 грамм оказывается здесь. Ана и 127 грамм. Бениҳоят надолго хватит. Запахаш ҳамин хел бӯяш нағз, ки одам ҳам ту беҳуш мешавад бӯяш кати. Всем советую рӯятонро ин кати тоза кунед. А ина бошад, ман щёткаш кати тоза мекунам. Инҷа ман щётка ман ба подарка омадагӣ буд соли гузашта. Ина ман вақти нав аъзо шуда будам, ин манба ҳамчун тӯҳфа омад. Инҷанд мана ин щёточкаш ҳаст, ин щёточкаш аст. Ана ҳамин кати рӯя тоза мекунад. Ин чағ намезанаду, вибратсия метиҳад. 200 круг вращения, ана ҳамин хел ваяш. Чор слой чирка мегирад. Пӯстои рӯи хушка, мисол, мо кирбишин ё мочалка истифода бурдан, тамоман рӯи бояд зиёнаш аст. Ана ин бошад агар ҳам ин бениҳоят баъзе щёткаҳо ҳаст, мана Фаберлик, баъзеҳо мегӯянд, ки Фаберлик ба мана арзону щёткаш ин хелию ин хелию мегӯянд. Ана ина ваяш дигар хел вазбин. Якумаш ки ин вазбин, дуюмаш ки пластмасси арзон ки тина сохтагини, чӣ хеле ки ин механический чизеҳо гӯям ва ё сартарошҳо истифода мебаранд ку, ана ҳамин хел бар ин дарунаш функсияҳош вазбин, механизмаш тамоман дигар хел ина. Ина баъд обандиам душанда истифода бурда мешавад. Акнун фақат ки даруни оби тиқондан дар кор нею, душандиам истифода бурда мешавад. Ана инҷаш бошад USB шнураше, USB шнур кати заряд мегирад ин. Ана инҷанда ҳозир шнураша нишон медиҳам. Ин як заряди гирифтагиш, ман ҳоли заряд ба мондагим не, рости гап. Ин ҳамон подарка омадааст, ман то ҳол заряд ба намондиам. Надолго хватит зарядаш, агар як бор як мартаба пур кунед. Ана инҷаша гуфта гузаштем. Инҷа бошад, мана инҷа дар мегиронем. Ровно 60 секунд, як дақиқа ба худаш автоматически мемурад ин. Сони сета скоросташ аст. Инҷа ана. Ана ин насадкаш алоҳида мехаред, насадкаш барои маска. Массаж кардан, кровообращение рӯя нағз кардан, разглаживает морщинки, вибрирует. Вот смотрите, как вибрирует. Видно, да? Вот, видно. Ин чағ намезанаду, вибратсия мекунад. Ана ҳамин рӯҳоя, ҷоҳое ки холестеринаш бисёр, рӯя хароб мекунад, морщинкаҳоя убирать мекунад. Сони ина чӣ хел карда истифода бурданаш ҳаст. Например, аз боло, агар пешонӣ бошад, аз поён болова мекунем барои морщинкаҳое гирифтан. Ана як дақиқа ба худаш мемурад автоматически. Бениҳоят ин нағз, ана ин щёткаш кати. Агар щёткаш вай шуд ё ки якта ҳамин щётка кати чанд каш вай кати насадкаши дигар карда чанд нафар истифода бурда метавонед. Боз алоҳида мефурӯшад компаниява ҳаст. Каталог ба насадкаш якта агар харид, агар дарунашанда даруни коробка чанда ду дона ҳаст. Надолго хватит ин яктаи омодагиш ин подарка. Ана баъд аз он ки ин кати рӯи тоза кардем, чистка кардем, рӯямоя мешӯем. Баъд аз шустан ана ин маская мемолем. Ин маска от чёрных точек, яъне от чёрных точек на основе угля. Ин дарунаш сиёҳ маская. Ин барои чёрный точкая гирифтан. 114 миллиграмм ина. Анча мерасад. Надолго это тоже хватит. Ина мемолем ҷойҳое ки чёрные точки ҳаст, бинива, например, поини лаб ба ҷоғба, пешонива, рӯйба. Ина истифода мебаранд. Боз суни мултимаскинг гуфтагӣ ҳаст. Ҷойҳое ки доғатон ҳаст, а это маска для естественного тона. Ҷойҳое ки доғ ҳаст, гирди чашм ё пешониба ҳаст, ана ҳамина мемолед. Ҷойҳое ки вайтон ҳаст, чёрные точки, ина истифода мебаред. А ҷойҳое ки доғтон бе, ина якбора ҳар душа метавонед истифода баред. Баъд аз он ки 15-20 дақиқа меистем, рӯмои хушк мешавад, рӯмои мешӯем. Баъд аз рӯмои шустан хушк мекунем. Хушк карда аз ин масла, ҳар ҷои рӯморо як каплягӣ мечакониму массаж мекунем. Массаж карда ҳар куҷош ба молида нағз, баъд бо воситаи ин щётка массаж мекунем. Морщинкаҳое мегирад, рӯмои ёш ҷавон нишон медиҳад, ҷавон мекунад, яъне бош ванилни барин, ҳамин хел бош бо мазза ширинак. Баъд аз он ки ина молидем, баъд дневной крем ё ки ночной крем аз ин серия, аз ин серия истифода мекунем. Ҳозир инҷа ба худам ба нест, инҷа чӣ хеле ки ман тезтар бас карда меистам. Косметичкам ба нею ваннава ана айн истифода мекунем. Ана чёрные точки, ой, ночной крем ё ки дневной крем. Ина таркибаш ба SPF ҳаст, яъне тобиам молида буроидагар доғ зер намекунад, яъне муҳофизат мекунад аз ултрафиолетовые лучи. Баъд суни инҷанда для вокруг глаз ҳаст кремаш. Ҳозир ин набор аксия будагишанда заказ кунед, 2 по цене 3. Ой, 3 по цене 2. То есть дуташа заказ кунед, сеюмаш туҳфа мебиёд. Ина гуфта гузаштам, ана инҷа крем для вокруг глаз мемолед. Баъд аз он ки ҳамаша карда шудед, инҷа ба ман кисточкаш аст, кисточка для нанесения маски. Инам аз компания Mary Kay заказ карда будам, аксия кардем. Ина косметичкае метавонед ягон ҷо обрезон карда. Ина инҷанда мисли вешалка барин крючокаш ҳаст, ягон ҷо ба ин хеле обрезон мекунеду ванна ва ягон ҷо хонатон ба ҷое ки бисёртар ҳамонҷо шумо худатон наед, ана ҳамонҷо обрезон карда мемонед. Ана инаша тамом кардем. Ин масла барои мӯи сар ё ин ки нохун, барои нохунам истифода барид мешавад, фоидааш калон. Кутикулаҳова ана ин косметичкаша суни снимать кардаям мешавад. Ана инҷа липучкаш ҳаст, чӣ Часпондаям мешавад, бо канда гирифтаям мешавад. Чӣ хеле ки маъқул бошад. Инҷо бошад карандаш для глаз. Қалам барои чашм. Ман бе қалами сиёҳ рости гап наметонам. Қалами сиёҳ истифода мебарам. Инҷо ҳамин хеле қаламаш беҳад зӯр ки стойки. Пеш ман Фаберлик истифода мебурдам. Хайри Фаберликам нағз буд карандашаш, а ин боз зӯртар. Намеоқад дур. Даже мицеллярная вода кати, ватный диск кати пок кунед ки ин рангаш намерад. Рафтанаш қиин. Ҳозир ман нишон медиҳам. Дастаманда. Ана инҷа камтар дастам ба молидам, ҳозир мебинем чӣ хел мерафтагиша. Мана ина бинед, намерад. Мана дастам кати ин хеле карсидям, мана. Дидед, сахттар мемолам, мана. Сахттар молидам, намерад рангаш. Водостойкий. Намеоқад. Ягона қаламе ки дар ҳаётам вохӯрдам, намеоқад. Мана касе агар қалами сиёҳ лозим бошад, агар қалами сиёҳ истифода мебурд бошед, доставка дорем Тоҷикистон ба. Ана инҷа ман тен истифода мебарам. Ана ҳамин тен. Холодный. Ин хеле бениҳоят цветаш ҳамин хеле базеб ки цветаш хушрӯ. Ман ба ҳамин хел цветҳо маъқул. Коричневый. Бисёриҳо мезебад коричневый. Инҷа бошад пудра. Ин пудра минеральная пудра, МК. Ҳамаш забони англисӣ нависта шудагӣ. Дарунаш ба инструксияш ҳаст. Ҳама намуди забон ба. Дар ҳақиқат американская компания будагиш, ин ягон фирмаи, ягон вай не, подпольный не, косметикаҳо ҳамаш аз Америка мебиёд. То ҳатто нафарони директорое ки чанд сол боз дар ин ширкат кор мекунанд, дар Америка вақте буданд, ҳатто дар ҳамон фабрикае ки истеҳсол мекунанд ҳамаи помада, пудра, ин хеле румянаҳоро дар ин ҷо худошон бо чашмони худошон дида видеонавор гирифта нишон доданд. Ана ин ранги натуральный цвети кожи худатона метиҳад. Блески рӯятона нест мекунад ин. Ин пудра. Инҷа бошад боз помада ҳаст. Ранге ки ба ман маъқул аст, ана ино. Цветаш. Коричневый. Маззаш ба мазза. Бӯяш. Инам ҳозир камтар дастам ба нишон медиҳам. Инҷа камтар молидам дастам ба, ҳозир мебинем. Мана молидам, всё равно рангаш ҳаст. Ана духтаро, касе ки агар заказ кардан хоҳад, ба наздики бор мефирсонам Тоҷикистон. Ана ин филлер барои морщинкое ки чуқур ҳаст. Морщинкои для глубоких морщин. Мисли ҳеҷ касе нишон надосос ман ба дида натонистудиям. Касе агар Сочи рафтан хоҳад, ман ба нависед ватсапам. Номери ватсапам 926 861 50 39 плюс 7 кате. Ман мефаҳмонам чӣ хел карда. 11 рӯзи дигар монд барои программаи Сочи маҳкам кардан. Як билет туда обратно 10 000 қариб меистад. Шумо метавонед программашро маҳкам карда, яъне шанс доред шумо тамоман бепул ба Сочи равед. Чӣ хел ки медонед, ҷои курортный ҷои дам мегирифтагӣ. Ана ҳамин хел. Боз баъзеҳо навистанд, ки вақте корро предлагать мекунӣ ё мехоҳанд одамо кор кунанд дар ширкати Mary Kay, пул кор кунанд, тӯҳфаоша гиранд, яъне маъқул, ҳамаи ваёш маъқул, фикр мекунанд, ки барои компания омадан вложить кардан дар кор. Барои сини яктани ҳамин ҳозир савол ба ҷавоб диҳам. Барои компания ва аъзо шудан, яъне номи консултантия гирифтан, ягон вложение дар кор нест. Вложение гуфта чие мефаҳмед? Масалан, вложение баъзе компанияҳое ҳаст, ки дар Тоҷикистон ёдам ба нест, кадом компания, ким чӣ хел компания буд, пул вложить мекардагӣ мекунанд. Пул вложить, масалан, 100 доллар пул метиҳанд, а ҳамон сони бисёр мешавад, чӣ хел мешавад, ин вае ман намедонаму. Инҷа ини мо бизнес маркетинг, ин сетевой маркетинг, агар гӯем, хато намекунем, инҷа ягон вложение дар кор нест. Масалан, мо магазин ба мерем, барои картаи бонусный, скидочный картаи барои гирифтан мо ягон продукцияша мехарем. Масалан, Рив Гош ба мерем ё Л'Этуаль ба мерем ё Подружка мерем. Унҷа равем, рафтем, вақте ки мо ягон чи, дезодорант, резина ё ки шампунь харидорӣ кардем, фарз кардем, харидорӣ кардем, вақте ки касса бим, мо ба скидочный картаи магазина предлагать мекунанд. Ин компанияам ана мехел магазин, худи магазин барем, фақат ки магазин онлайн, интернет онлайн кади кор мекунед. Вақте ки шумо консултант шудан мехоҳед, ягон продукцияша мехаред, компания шуморо скидкаи худаша предлагать мекунад. Агар як база кати заказ кунед, як базамо 4000 мешавад, 4000 ба шумо ва 2400 ҳамин хел ба мебиёд. Агар шумо се база кати заказ кунед, 2400 мешавад як базатон, се базамо ин 12 000, 12 000 нею 7200 мешавад, қариб 5000 шумо аллакай компания скидка метиҳад. Ғайр аз скидка шумо метавонед бо подаркаҳо гирифта аз компания. Компания шумо ин хеле дигар компанияҳова чӣ хеле ки инҷа возможность метиҳад, назарам ба дигар компанияҳова нест. Баъд ана ҳамон скидкае ягон продукцияша мехаред барои худатон, барои модаратон, барои хоҳаратон, шиносатон, дугонатон, фарз кардем, ва онҳо заказ карданд. Ана ман ба румяна дар кор ё ин ки тень дар кор, сиси кремаш бениҳоят нағз. Ана инҷа сиси кремаш ҳаст, бениҳоят сиси кремаш нағз. Бисёриё медонанд аллакай, SPF 15, ин офтоб молида буроед, ки ягон вайни увлажняющий, барои агар пӯсти рӯятон вай бошад, хушк намекунад. Ин хеле шӯр задагӣ бар ин сафедак намекунад пӯсти рӯя. Инҷа тональный крем ҳаст. Ана алами борҳо есть в наличии у меня каждый раз, всегда. Соня баъд фикр мекунанд, ки вложение кардан дар кор. Ин компания вложить намекунед, просто барои худатон продукция мехаред, скидка кати продукция мехаред. Аз 30% то 40% шумо метавонед продукция скидка кати харид ё ин ки то 50 фоиза мешавад. Баъзе вақт акция агар бошад, то 50 фоиза скидка кати харидорӣ карда метавонед. Ана ё ки мегӯянд, ки ман ба маблағ дар кор, ҳозир шароитам нест, дилам ҳамин хел мехоҳам, ки кор кунам. Агар одам хоҳад, агар желанияш бошад, харидор меёбад. Хайр, мо акнун кӯча ба кӯча ин хеле вай неман, чунки корро мекунам. Холодный контакт фақат корхона кар метавонам, ягон кас предлагать карда. Автобусанда, масалан, ё кӯча, площадка ягон биромадагинда. Холодный контакт, визиткам ҳама вақт худам кардӣ. Ана, ин буд дар бораи камтар маълумот дар бораи вложение. Вложение гуфтагиҳо ба программаҳош бениҳоят осон, содда карда фаҳмондагӣ. Ҳар як кас метавонад аз ӯҳдаи ин кор баромада, танҳо барои худаш боварӣ ҳосил карданаш дар кор, боварӣ ва ҳаракат. Тарсро гум кунад. Агар тарс бошад, кор пеш намерад. Пеши роҳи корро худамо мебандем. Аз ҷиҳати фикронимоям ин вобаста аст. Агар фикр кунем, ки а ина продуксияша кӣ мехарад, а ин қиматтар, Орифлейма намехарад, Фаберлика намехарад, ина мехарад ме гуфта, агар мо савол дода худамо тарс ҷо кунем дарунамова, дар ҳақиқат намехарад ҳеҷ кас. Мана, масалан, ман, у меня есть возможность, если у меня получается ҳамин чизи, масалан, қимата харида истифода кунам, а дигаро тем более метавонанд. Мана, як дона агар кремаша гирем, 2000 гирем, маскаша, одамо гӯянд, ки и қимат, ман беҳтараш арзонаша вай мекунам. Мана, ман шароитам бардошт, шукри Худо. Аз они дигаро намебардорад ме. Ман нависед номери ватсапам, ба ҳама каса командаи худам ба ташкил даъват мекунам, ҳама каса кор мекунем, пеш мерем. Путешествие компания метиҳад бепул. Агар программаи автомашина агар иҷро кунед, маҳкам кунед, ана автомашина метиҳад компания. На ҳар компания ин возможность дода метавонад. Асосгузори компанияи Mary Kay зане аз Америка, Mary Kay Ash. Ин компания ба он хотир ташкил кардагӣ, ки барои ҳаёти занҳоро беҳтару хубтар кардан. Масалан, орзуш ҳаст, орзу ҳаст, амалӣ карда наметавонад. Даёт такую возможность всем отличным клиентам, своим консультантам и своим директорам дарит бриллианты, бриллиантовые шмели. Ин ҳама компания ин хел бриллианта дода наметиҳад. Ягон компания ва ин хелаш нест. Шумо метавонед Малдиви равед. Шумо метавонед ҳамин Россия, шаҳрҳои Санкт Петербург, агар касе аз Москва ё дигар шаҳрҳо бошад, метавонед 3 рӯз ба омода конференсия иштирок карда, программаи Питер Реда иҷро карда, маҳкам карда, сайру саёҳат карда равед ҷойҳои таърихиша. Шумо метавонед Сочи равед. Дар мобайни як сол метавонед Питер равед, Сочи равед, инчунин Америкава. Ана, ман бениҳоят хурсанд, ки ин ширкати компания Mary Kay омадам. Бениҳоят хурсанд аз он, ки ман бо успешный лидерои успешный Тоҷикистон кору фаъолият дорам, новобаста аз дуру наздик буданамон. Мо дар як команда, дар як группа, дар як ватсапе ки группаи калон ҳаст, кор мекунам. Ин уже як фахр барои ман дар ширкати маъмули дунё гӯем ҳам хато намекунем. Mary Kay кор мекунам. Ҳоли ҳозираш ба ман ҳам ин дополнительный заработок ба ҳисоб мерад. Ман хеле ки дар супермаркет ҳам кассир шуда кор мекунам, ҳам инҷа как дополнительный заработок. Иншоаллоҳ, оянда бо умед ва боварӣ дорам, кори супермаркете мепартом, ана ин корро сахт қабида пеш мебарам. Ана ин мешавад маоши асосии ман, кори асосии ман мешавад. Чунки бисёри нафароне ки ман видеоҳошона тамошо кардам, интервюҳошона, онҳо как хирург, муаллим, духтур шуда кор кардагӣ, ҳозир бошад вай профессияҳошонро партофта дар ин соҳаи Mary Kay пеш меранд. Ҳамин қадар гап задам, ба фикрам касе нест. Ҳар яке шумо, занҳои азиз, шумо низ метавонед омода ба ин дар ин корхона аъзо шуда кор кунед, пеш равед. Пешравии шумо орзуи ҳамешагии мо, чунки ман мехоҳам ҳама успешный шавад. Кай вақте пул дар кор шавад, тангдастии шавҳараш ба нигоҳ карда нашинад, метавонад ҳаёти фарзандонаша, ҳаёти худаша, ҳаёти оилаша дигар кунад дар ин компания. Ҳастанд нафароне, ки дар мобайни 7 моҳ директор шуда ипотека гирифтагӣ. Ипотека гирифта хона аз ҷои нағзи Питер. Ё ин ки соҳиби мошин шудагӣ. Нафароне, ки чанд сол кор мекунанд, соҳиби ду хона шудагӣ. Яъне ки агар хоҳиш бошад, хоҳиши пешравӣ бошад, хоҳиши аз болои худ кор кардан бошад, ҳамаш пеш мерад. Иншоаллоҳ, бо хости Худо. Талаби онро дорам, ки ҳамеша рӯзгори осуда, тинҷу осуда дошта бошед, сиҳатӣ, саломатӣ. Дастархони ҳар яке мо шумо пур аз нозу неъмат бошад. Фарзандонамо ҳамеша хурсанд бошанд. Лабханди беғиши кӯдакон ҳамеша аз хонаи ҳама дар хонаашон танинандоз бошад. Дар корҳои ҳозира ва оянда пешравиҳо хоҳонам. Илоҳим, чӣ орзуе ки дар қалби худ мепарваред, ҷомеи амал бошад, дӯстони азиз. Касе кор кардан хоҳад, новобаста шумо ягон ҷои кори асосӣ доред ё ин ки хонашин, ҳамаи занҳо метавонанд кор кунанд, ғайр аз мардҳо. Занҳо декрет бошед, метавонед кор кунед. Агар студент бошед, ҳам аз товарооборот шумо маблағ мемонад. Ана ин буд камтар прямой эфири ман дар бораи Mary Kay. Афсӯс, касе надаромад ва суҳбати гарм нашуд. Хайр, ман аз ин роҳ афтода нестам. Шояд ки кор дошта бошанд ягон нафар, ё ин ки канали мо интересный набошад, ё лаҳҷаи ман акнун ман дигар забон ба гап мезанам, шояд мисле ки коргаро мегӯянд. Ту ӯзбек ба зарам гуфта фикр мекунанд. Ин хел нест, шукри Худо, ман тоҷикам, аз Тоҷикистони озодиям. Ҳамин хел камтар лаҳҷаҳои мо ӯзбекзабон ба наздик. Марҳамат, аъзо шавед. Регистрация бепул, обучение тамоман бепул. Ҳамаша мефаҳмонем. Ҷойҳои нафаҳмидагитона саволҳо бошад, марҳамат нависед дар комментария ё ин ки дар ватсапам. То ҳадди имкон дастгирӣ мекунем, ҷавоб медиҳам саволотон ба. Ва илтимос, он нафароне ки дар ширкати Фаберлик кор мекунанд, метавонед нанависед, чунки ман ҳамин хеле шуд ки ман группамова добавить кардам баъзеошуна, унҷо корро ёд гирифтан. Хайр, ман зид нестам, корро ёд гирифтед нағз, вақти мана нагиред. Ҳар хели савол дод, чӣ хеле реклама мекунед, чӣ хеле куҷоҳо реклама кардан мумкин, ман тавсия медиҳам, ана ин хеле кардан дар кор, ана ин хел кардан дар кор, куҷонда реклама кардан дар кор, ана ва ҳон корро ёд мегиранду Фаберлика реклама мекунанд. Боз мегӯянд ки ширкати Фаберлик ба одамош грубый ва ягон чи савол тимагар ҷавоб намедиҳанд, грубый ҷавоб медиҳанд, дағал муомила ин хеле мегӯянд. Акнун намедонам, ҳама одам ҳар хел, панҷ панҷа баробар нест. Мумкин шояд шумо анамин хел оддӣ савол медидон, оддӣ савол, саволе ки кӯдакам медонад, мумкин анамин хеле савол медидон, онҳо акнун раздражать мегӯем, русо раздражать, это может их. Хайр, касе Фаберлик ба кор карда бошад, боз як бор дигар мегӯям, илоҳо коратон пеш равад. Ман хурсанд, агар нони ҳалолатона ёфта аз ҳамин компания хӯрсадагӣ бошед, аз Фаберлик, марҳамат, оши ҷонатон шавад. Не ин ки вақти мана гирифта саволборон карда, группа ва ин хеле, ин хеле гуфта, акнун бисёри маълумота гирифта одамо ҳама банд, ҳама командаи худаш ки банд. Ғайр аз командаи худаш боз ҳаёти худаш ҳаст, фарзандош ҳаст. Саволи шумо ва ҷавоб медиҳанд, шумо мегиреду имон дар рекламаи Фаберлика мекунед. Ин ба баъзе нафарон гапи ман. Хайр, марҳамат, касе агар ширкати Mary Kay ба омада кор кардан хоҳад, аз 30% то 50% скидка катӣ бо нархи консултант гирифт, харидорӣ карда, яъне ин магазин, яъне магазин онлайн, шумо ҳаёти худатонро пеш бурда метавонед. Қариб 50% шумо аллакай, масалан гирем, 4000 истад як духиш, 2000 шумо аллакай мемонад. Вақте ки директор мешавед, 45% скидка катӣ мегиред. Масалан, Фаберлик ба аз 20% то 26 фоиза скидка. Консултантҳое ки, новичокое ки нав аъзо мешаванд, 20%. Вақте ки директор мешед, ана баъд 26%. Хайр, ин қадар акнун маблағи калонам намемонад. Ай Mary Kay ба то 50% скидка катӣ мебиёд. Дидед разницаша бо качествои кремош. Продукция мо фақат крем, маска для макияж, помада, парфюм, то, что необходимое для женщин, сару либос ё ин ки, хайр, як намуди гель для душа ҳаст, лосьон ҳаст, ин хеле жидкое мыло, як намуди бархатные ручки ҳаст. Ассортименти Фаберлик бар ин калон не, но гарантия выше всех компаний, я это гарантирую. Качество очень вообще суперский. До того момента я сама не использовала, я не знала, честно сказать. Я еще не знакома была с этой компанией, но я знала, слышала я у знакомых, через знакомых несколько лет тому назад. Моя однокурсница, по-моему, если не ошибаюсь, она работала в Mary Kay. Она была из Худжанда. И вот, после того, как я сама начала ухаживать за собой с этими средствами от компании Mary Kay, вот, я начала по-другому смотреть на мир, на будущее, на ухаживание за собой. Вақте ки ман аз хоб мехезам, масалан, 12 соат ман рӯзи корим ба рӯзи корим бошад, як соаташ роҳ мерад, бо як соати дигараш обратно хонава, туда-сюда, автобус поида, то тайёр мешӣ, то ин хеле 15 соат, 14 соат гӯем, 14 соати умри ман кор ба кӯча ба, а боқимондааш хона ба. Акнун ман хоб мерам, мехезам, баъзе мешавад, ки дер мерам, як соат пеш аз кор баромадан мехезам ё ин ки успеть намекунам, успевать намекунам. Ман гирифтам, дасту рӯма шустам, мицеллярная вода кати тоза кардам рӯма, таранг мекунад, ватный диск ба камтар гирифта. Баъд крем дневной мемолам рӯмба, крем дневной и крем для вокруг глаз камтар молидам. Агар помада успеть накард, карандаш ё ки тушь молидам, успеть накард, ана ҳамин кремам шуморо натуральную красоту, естественную красоту даёт, молодость лица, сияние лица. Вот даже когда я еду на работу, все на меня смотрят. Я уже замечаю, если честно, я замечаю, как они на меня смотрят, все коллеги, и говорят: «Ой, Надира, ты прям вся сияешь». Да, говорю, потому что я работаю в прекрасной компании Mary Kay. Вақте ки худатон хеле ҳис мекунед, ҷавон ҳис мекунед, худатонро хушбахт ҳис мекунед. Касе агар пурсад, агар ман агар гӯям, ки сину соли ман 30 боло, онҳо боваришон намебиёд, боваришон намебиёд. 25 сола фикр кардам туя мегӯям. Шукри Худо, якумаш совун нарасондан рӯйба, а дуюмаш оби гарм кати шуштан дар кор не. Оби гарм кати агар шӯед, тез морщинка рӯятон пайдо мешавад. Ман аз хурдем ҳатто зимистон ба чойнак ба ки рӯи ҳавлӣ меистад, обе ки ях кардагӣ, аз ҳамон ман дасту рӯ мешӯстам. Оби хунук кати ман дасту рӯ мешӯям, барои он ки рӯм тез пир нашавад, рӯм мисли таранг, свежий ин хеле бошад. Ана, ана ин буд. Чӯта ман ба вай нишон надосоз, намедонам, сабабаш чӣ бошад. Комментарий, сообщениҳо, комментариҳо нест, хонда намешавад. Ман ба ин чӣ хел пайдо кунам, намедонам. Бисёриҳо дилашон мешаванд барои куртаи либоси қимат гирифта пӯшидан. 3 метраша мегиранд, боз як дӯзандаи қимат ба метиҳанд, барои он ки таби дилашон дӯзад, нархаш биям нигоҳ накарда. Лекин вақте ки агар крема предлагать мекунӣ, вақте ки маскае предлагать мекунӣ, онҳо: «Ой, қимат, камтар арзон кун» ё «Арзон намешавад» ё ками хеле мегӯянд. О, барои курта, курта ин зеби одам нест. Курта одама ҷавон карда нишон наметиҳад. 1000 куртаи қимат доллар кати гирад, ки одам рӯяш чӣ хел ҳаст, ана ҳамин хел мемонад. Куртаи қимат пӯшиду рӯятон мисли, агар шумо 20 сола, 30 сола бошиду, мисли 40 сола тобед. Ана мегӯяд, ки ин ҷавон будааст, намегӯяд ҳеҷ кас. Агар касе гӯяд, ки ман 30 сола, бовар намекунад, агар пӯсти рӯятон доғ, морщинка бошад. Агар аз куртаву либоси пӯшидаамон одам мову баҳо наметиҳад сину соламоя. Вақте ки курта простой, либосамо простой, но рӯямо таранг, ана он гоҳ мегӯяд, ки ана ин, как вы сохранили молодость. Вот в этот момент как вы себя чувствуете? Ин хел комплимента ҳаётатон ба агар шунавид, тез тез чӣ хел одам хурсанд мешавад, бо аз дарун ҷавон шудан мегирад. Мо тоҷико диламон намешавад барои крем харида, барои пӯсти рӯямо истифода бурда. Хайр, агар ягон кас ба предлагать кунӣ: «Хайр, маоша мегирам, ин дафъ мегирам, хайр, а Тоҷикистон рафта биём, ин дафъ мегирам», мегӯянд. Вай агар пушт ба партоянд, пушт ба рафтан мегирад. Одам то ҳамин хеле бо пир шудан мегирад, аёдаш мебарад, ки что крем хариданаш дар кор буд. Ягон бор пушт ба партофтан дар кор не. Ҳамон коре ки ина фақат модаркалонаманд мегуфтанд: бояд одам камтар худаша нағз бенаду рӯяш биям одам нигоҳ кунад. Бисёри тоҷикое мебинам, рости гап, ман Десерт Фэнтези кор мекардам. Десерт Фэнтези ин кондитерский цех ба ӯзбекон ҳамин хел худошон ҳамин хел нигоҳ мекунанд, ки ҳатто зани 50 солашам мегӯяд, ки 35 сола ё 40 сола бошад. Ҳеҷ кас намегӯяд, ки вай касба нибираш аст, потому что они за собой следят, ухаживают за собой, они себя любят в первую очередь, они как мы, таджики, все таджички. Мо оилам, фарзандам, шавҳарам мегӯем, мо худомове эътибор наметиҳем. Баъд сони як рӯз гиряю нола карда мешинем. Вақте ки шавҳарамо дигар зани бегонава мерад, ҳама мардҳо ва худаш ба нигоҳубин мекардагӣ, худаша ҷавон вай мекардагӣ, зан маъқул. Ман ин аз практикаи худам. Ягон мард ба кори хонаи шумо, масалан, худатон нигоҳ намекунед, оро торо намедиҳед, кори хонаам шавад, бачаю качаам шавад, хӯроки гарм шавад шавҳарам ба то кор омаданашон. Ин хеле ин қадар маъқул намешавад. Хайр, маъқул мешавад баъзеҳо, редко, но все любят глазами красоту. Бо як чиз гӯям, ин кори хонаи кардагӣ мо маълум намешавад. Вақте ки мо худамон ором медиҳем, мард шавҳаромо пешвоз мегирем, ана ин маъқул мешавад. Ҳамин хел ин қадар занҳои азиз, пул всё равно вақту соаташ ки ягон ҷо даромада мебурвад. Камтар агар пулатон бошад, барои худатон парфюм гиред. Парфюм. Баъзе душ накарда, обузӣ накарда як инхели вай мегарданд. Барои шавҳаротон приятный шавед. Духи моли занед. А ин маскаҳо совершенный тон ҳаст, доғоя мегирад. Ана ин маскаҳо ҳаст, барои даст ҳаст, бархатные ручка, ҳамин хел дастатон мелоим мешавад, чунки ман аз худам медонам. Тоҷикистон мегаштам, дастам шахшӯли ин хели вай буд. Кремаша гиред, крем для рук. Боз айн хел маскаҳо, кремо, дневной, ночной, для вокруг глаз гиред. Жалко, барои худатон жалеть накунед. Хайр, 1000 сум бимегиред, 2000 бимегиред. Хоҳ нохоҳ, ана ҳамун 1000-2000 ки шумо дастатон бидоред, ягон ҷо баромада мерад. Бояд зан худашам дӯст дорад. Тоҷикои мо дигар тема рафта, ҳамон корхонае ки ман кор мекардам, тоҷикои мо, ҳамшаҳриҳои мо, онҳое ки ҳоли ҷавон худошон ин қадар пир не, аллакай ваҳон ба нигоҳ кунӣ, агар ҳамин хел сару либос пӯшишон ба рӯйҳошон ба эътибор надодагишон ба мегӯӣ ки зани калонсол бошанд, ҳамсоли модарат бошанд. На самом деле 15 сол аз модарат хурд. Ана ҳамин хел. Лекин занҳои Ӯзбекистон дар ҳақиқат худошон ба эътибор метиҳанд, нигоҳубин мекунанд, худошонро дӯст медоранд. Аввалин дараҷа. Шумо низ бояд ҳамин хел бошед, барои худатон ҳечиро жалеть накунед. Вақте ки ин аз практикаи худам, вақте ки агар жалеть мекунед, барои худатон дилатон намешавад сарф кардан ба. Мард низ аз ин истифода мебарад. Мардҳо истифода мебаранд аз ин. Барои ҳамин худатонро дӯст доред. Ҳама вақт гулгулшукуфон гардед, бо таби болида гардед. Вақте ки худатонро ором медиҳед, на ин ки барои кӯча, на ин ки вақте ки кӯча мебуроед, ана ҳамон вақт молидан дар кор. Шумо метавонед дар хона нишаста. Вақте ки ман пеш хона мешиштам, кор намекардам, фарзандо ки хона мешиштам, редко ин хеле дар хона шишта худам ба ин хеле ором медодам. Ҳамин хел одам худаш настроенияш бардошта мешавад, табаш болида мегардад, ки боз худаша бисёртар нағзтар мебинад. Ҳамин хел дӯстони азиз, хоҳарои азиз, худро дӯст доред. Ухаживать кунед, пӯсти рӯятон ба нигоҳубин кунед, собун кати нашӯед дасту рӯя, оби гарм кати нашӯед. Ана боз мицеллярная вода ҳатман гирифта истифода баред, фарқаш нест. Аз ширкати Mary Kay бошад ё Faberlic бошад, ё ин ки дигар чистая линия, Гарниер ё ин ки бошад, гирифта истифода баред. Для чувствительной, для сухой кожи ҳаст унҷа ва ҳама пӯстҳо, намуди пӯстҳо алоҳида. Ана гирифта рӯятонро тоза кунед, баъд мебинед ҳазор баъд аз душ пӯсти рӯятон чиркаш ин хеле вай намешавад. Мицеллярная вода кунед, баъд ана ин щётка, агар касе шароиташ бошад, щёткаро ҳатман гиред. Ҳозир аксия рафта истодааст, 5800 буд нархи каталог ба то ин охири моҳ 4800 меистад. Боз агар аъзо шуда шумо вай кунед, аз 30% то 40% метавонед харидорӣ кунед ина барои консултантҳо. Мана аъзо шавед, дастгирӣ мекунем то ба маблағи карта буромадан, зарплата то начислят шудан дастгирӣ мекунем, мефаҳмонем нозукиҳои кора. Ана чӣ гуна истифода бурдан дар кор, аввал кадом кремоя, кадом намуди крема, кадом доғҳо ва пигментные пятна, ин хеле ҳамаш ҳаст. Пилингҳо ҳаст барои ғадарбудории рӯй. Инҷа ман ба комментария, сообщениҳо нишон надостааст. Бахшиши зиёд, ки ман шояд шумо нависта бошедон, ман хонда наметавонам. Сообщение ягон нафарро. Бахшиши зиёд. Ягон сообщениҳотон нишон наметиҳад ман ба. Барои чӣ намедонам, хонда наметавонам. Аввалаш ба хонда тонистам, ҳозир натонистам. Натонистам. Ана барои эфири сар кардагимоям як соат зиёд шудааст. Раҳмати калон барои дастгириятон, барои тамошо кардагитон, барои даромада баромадагитон. Дастотон дардро набинад. Умед мекунам оянда иншоалло дар бораи Mary Kay боз бисёртар фаҳмонам. 10 рӯзи дигар монд. Мана нависед, мефаҳмонам. Насиб бошад, программаи Сочиро маҳкам мекунем ва ҳама каса бо командаи калони Mary Kay шинос мешавед, конференсия меред, боз мотиватсия мегиред, боз боварӣ мегиред ва дар ҳақиқатан боварӣ ҳосил мекунед, ки чӣ қадар ин компания выгодный кор кардан. Заказ мегирам барои ба тамоми шаҳрҳо доставка мекунем. Марҳамат, нависед дар ватсапам. Розыгрышҳо шуда меистад компания ва бо ҳамин бо шумоён худоҳофизӣ мекунам, дӯстони азиз. Ташаккури зиёд барои дастгирӣ, барои лайкотон, барои просмотр. Худо нигаҳбони ҳар якумо ки мо шумо бошад. Ва аз фурсат истифода бурда канали хоҳарамон аз шаҳри Исфара Ноза Нозанин бо меҳмони нав, яъне муборакбод мегӯям. Чанд моҳ пеш, агар хато накунам, як-ду моҳ пеш навишта буданд, ки ман таваллуд кардам, соҳиби як тифлики зебо шудам, гуфтаам, дар ватсапам навистам. Бениҳоят хурсанд шудам. Рости гап, Илоҳу умракашро дароз кунад, сиҳат саломатӣ хоҳонам. Ва рӯзи пеш як ҳамкурсам аз ноҳияи Ашт, вақте ки навиштам, чӣ хел шумо нағз, дуруст гуфта, аз саломатишон пурсон шудам, гуфтанд, ки динаи шаб ман таваллуд кардам, писарча, гуфтанд. Худо умри ҳамаи тифлаконро дароз кунад, бахташонро диҳад, бахтиёру толеъ мададгоршон бошад, илоҳим. Хел боз чӣ гуфтанамам намедонам, чӣ илова карданамам. Ҳама хомӯш. Хайр, манам эфирро пахш мекунам. Боқӣ Худо нигаҳбонатон бошад. Ба ҳама барори кор.